салом алейкум шербачако. Ҳама каса хуш омадед ба канали ма Беҳрӯз Тиҷи. Дур омадам барои классикоро бизанем финали бозии шербачако 10 сомонара мондаги худтон мегирем ҳамин бега қамчин кунен. Ҳама шуборо интизорим омада тамошо кунен шербачако. Ҳаракат мекунем ин наканеса шербачако. Дастгирӣ карден. Ҳазор омад ҳама шумо да бега финал шай қамчин мекунем, дастгирӣ мекунем. Инаи бозии навбатӣ рафтесай нархи билет 30 сомон шербачако. Ҳаракат мекунем 30 сомон кати соҳиби ҳамин мошинчои дизелагӣ мешавем шербачако. ин бозӣ бо бозӣ хеле беплаг мешавад шербачако. Мақсад 11 та мошина айн бозӣ 10 дона билет гирифти 10 дона ай бозӣ бепул мерава шербачако. 1 дона гирифти 1 дона ай бозӣ бепул мерава. Қамчин мекунем, дастгирӣ мекунем шербачако. 11 та мошини дизел аст, 3 таш хеле шоҳоҷоизаи бомбагия шербачако. номерои WhatsApp хай инҷо аст 885 80 80 80 шербачако. ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. ҳазор раҳмат кунам ҳамаи шумо да шербачако барои дастгириётон. ҳазор раҳмат падару модаро, апа хоҳаро, ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да бо давои ҷойистон дестен. хеле бо давои хуб аст шербачако. шумо дам насиб кунад ки мардуми ғариб омадаам хеле бо даворо тамошо кунед дар тоҷикистон. мақсад хеле нафасҳои хеле хушрӯ ба мазза бакашен шербачако. ошно шава 11 дона мошин бозии хайравӣ мешавад. худтон медонед ки шербачако некунед 10,000 сомон болои капоти дай 5,000 сомони болои капоти мошин ода шербачако. яъне 11 та мошин дар бораи ҳар як капоти мошина 5,000 сомон пулай ида 10,000 сомон. касе ки ҳамин мошинаро мезана мошина мегира 5,000 сомон 10,000 сомони капот мемонам рафта ягон камағалда хайр мекунем. хуб нигоҳ кунед бо мегум тона шербачако. касе ки ҳамин бозӣ оз билет гирифтестай 10 та мегира 10 та бозӣ бепул мерава. 1 та гирифт 1 та бозӣ бепул мерава. касе ки бисёр комментар менависа шербачако 10 дона телефон падарка шумо да 10 дона 1000 сомонай 10 дона 500 сомонай 10 дона 300 сомонай 10 дона 200 сомонай барои шумо падарка шербачако. бо мегум тона финал ҳамин бегаҳай қамчин кунен, дастгирӣ кунен. бардори азима лайкора бизанен, омада айтеш тамошо кунен. ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да лайкора бо мегум мезанен, падлиса мекунен, телефонам падарка мешаватона хуш 1000 сомона падарка мешавад, 500 сомона падарка мешавад, 200 сомона 300 сомона падарка мешаватона. хуб баъд ай бозие ки бепул мешавад шербачако. шумо яъне билет мегирин ҳозир 1 та гирифтен 1 та бозӣ бепул мерава. 10 та гирифтен 10 та бозӣ бепул мерава шербачако. 100 та гирифтен 100 та бозӣ бепул мерава. ҳар бега бозӣ бепул мегзарад шербачако. ҳар бега бозӣ бепул мешавад инҷа пас шербачако. хуб ҳамин шумо 300 та мегирин, 400 та мегирин дар як рӯз шербачако. 100 та мегирин бега бозӣ бепул мешавад. ё 1000 та мегирин бепул мешавад шербачако. ҳамин чанд сумеда ки савдо мешавад ка ҳамин бозӣ. например 10,000 сомон да савдо шуд 5,000 сомон ҳамун бега бозӣ бепул да мемонам меравад. просто барои шумо хеле бепул бозӣ бепул рафтсанед падаркай просто вақтай 5-6 рӯз вақт дорем ки ҳамин бозӣ бепул да иштирок кунем. баъди вай дига бозӣ бепул намешавад. қамчин мекунем, дастгирӣ мекунем. ям ҳамаш айрои ҳам спонсоро ки дастгирӣ кардесиян мара айрои ҳамоа шербачако. ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем, қамчин мекунем. номерои WhatsApp 885 80 80 душанбе лебои чӣ дора шербачако. ана 30 сомона нархи билет 30 сомон мегирӣ 10 та гирифти 10 та бо ай бозӣ бепул меравад. ай бозӣ бепул да телевизор, холодильник, палисосу, кондитсионер ҳам харид чиро мешавад. дар оянда худо хоҳад бо дастгирӣ кунем мошина мешавад. ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да бега финалай финали бозии ҳамун 100 рубла. худо нигаҳбонтон ҳамаи шуморо ҷалб мекунам.